Assalomu alaykum barodaroни qandinabotum, navasako, havasako qandi bobosh, zinda va sarbuland boshin. Hozir men dar labi daryoy Elok. Hamita guzashtim. Hamija da podavonu govoshno charondaysanu. Yak manzaraи zeboyi davraи кӯдакӣ ба хиёлам омад. Пештар биё. Ман ин манзарае ки мо вақте ки подавонӣ мекардем, анам хел маҳичакҳоро гирифта, анам хел яъне ки шашлик мекардем, мехӯрдем. Ниҳоят давраи кӯдакӣ, ниҳоят саргузаштҳои кӯдакӣ ҳамин ба хиёлам омаду як завқ ҷӯши чӣ кӯдаким омаду гуфтем ки қатъи ҳамин подавонро бишинам, як ҳамин маззаву лаззати моҳичакҳое ки давраи кӯдакӣ монда подавонӣ мекардему, ай дайро мегирифтему, манам хел шашлик мекардем, мехӯрдем. ниҳоят завқу шавқам омад. бародаро, манам давраи ҷавонӣ гузарондагиам, манам давраи кӯдакӣ гузарондагиам, манам давраи пулдорию, манам давраи бепулӣ гузарондагиам, манам давраи пирӣ, ҳозир давраи пирим астай. ва чӣ қадар завқу шавқе дорам ки бо навасакҳои қанди бобом наворҳо кунам. ва мана нигаҳ кинем ки ҳамаи шумо хо аз хурд то ба калон шумо подавонӣ кардаген, албатта медонам подавонӣ кардаген. шумо ҳозир мисол ба мансабҳои болову болорам бошен, шумо ҳамин маззаву лаззати сари замин, лави дайроҳо, мисол давраи подавониро хутон ба хиёлтон биёрем. ба хотиррасон мекунам ки ин моҳичакҳо аслан моҳиёе ки мо парвариш мекунем, ун моҳиё нестанд. ин моҳиёро гамбусак мегӯянд, ё ки моҳиёи худованд офарида барои моҳиёи хишник, барои лаққамоҳӣ, барои сом, моҳиёе ки барои фарел ин моҳичакҳоро мехӯранд. ин моҳичакҳоро истеҳсолода неста. ин худованд ҳами ҳазфш мекунад. ман инам як 3 сантиметр меша бо икра мемона, бо ва мебура моҳиша мебура. барои ҳамин ҳозир як шавқу завқи ҳамун давраи кӯдаким омад. қатъи навасом ман мехоҳам ки ҳамун давраро ба ёдам биёрам. манам моҳиёе ки моҷада чикор кард, ира бо сернамак мекунӣ, шуртоқак меша. мана поли дуруш тоза кардагем. мана туштар биё. бо як газмун мегирем. агар бовар кунен ку бовар кунен, худо нигаҳбонтон шава, беҳтарин хӯрокаи сари подавония ҳам хел ба мазза ва ба лаззати шуртоқак аст ки ин хел лаззат на дар ресторани буракай, на дар дигар ресторанҳо. бародарони қанднаботум, зиндаву сарбуланд бошед. ҳар наворҳои ман мекунам, наворҳои ман таърихия, наворҳои ман оригиналия. мехоҳам ки ба ҳамин давраи кӯдакира ба шумо ки морам ҷавонӣ дидагем, мо давраи кӯдакӣ дидагем, морам пастию баландӣ дидагем, морам гуруснагӣ дидагем, морам килетӣ дидагем, морам ободӣ дидагем. ва гурона мекунем ки мо чунин ватани азизу зебо дорем, чунин ватани пешрафта дорем, чунин сарварҳои ғамхору дилсӯз дорем. тоҷикистони мо ба пешрафта истодааст. тоҷикистони мо рӯз то рӯз не, соат ба соат пешрафта истодааст. як 58 махсус 62 даем, я агар дар 3 солагӣ 4 солагӣ подавонӣ кардаги бошам, як 58 59 солагӣ пеш 9 сол пешама ба ёди шумо вардастам. зиндаву сарбаланд бошем, ҳама вақт дӯст бошем, бародар бошем, ҳама вақт дар пайи ободии ватан бошем, ҳама вақт мо пирони кор шукрона кунем дар ҳаққи ҷавонону дар ҳаққи фарзандову дар ҳаққи шахсан фарзандои миллат, пешвои муаззами миллат, шахсан ба ин шахси абармард мо дуо кунему шукронаи ин дунёву шукронаи ахирата кунем. аллоҳу акбар.